خودت چی شوگی؟ من خانم بابا. سلام علیکم همه کسا خوبین تنجه امروز یک شنبه همه بخندنوه یعنی سه تا شوگیر اومدن اینا حوزی ما همیورا یاد نشون میتیم ده نگاه که برادر جان همین سحر اومده اکسکاوات هم نگاه که اول یکی موچید همین شوپا проверка که شوپ نرمال масла دورا این стартера همین мотора заводить то медудаги нам чиза аякуната не топливный насос и фильтр хай не масляный фильтр не ременной нам там бекапи проверкаш мекам масала не расширительный бачока вақте ки радиаторда об межуша ана ҳамҷа мереза ана худа якҷо меша бародар ҷон я айховали ма дашти ҷум рафтагиё ана ному чия бахтиёр акай бахтиёр гамнел правара чанд хаши гирифтагита 3 солши ина 3 солши гирифтага баром хама экскаватор гирифтум ки ҳамин одамо 3 солши право дар тай зумка хов нараванда ина бедор шид марда баъд аз 3 сол худа чӣ шоги من خانم بابا. тай ғанам чанд хаши право гирифтагита یا دو مخشی. ду моши мошалло ҳай шогирдам мешносе рӯзомаъбуди пафтор омадеса я салом алейки қати سلام علیکم. اینا анаҳа инаи воздушни фильтра мо хашмози ҳуиш мепе нишон метум то диди ина ҳамира баъд аз 250 соат алиш кандаку вақти 100 соат шид ира гирифта хеле бетаки нигаҳ ка тоза кам ина внутрини чистоганаши соза карда двойной фильтраи фаҳмиди бародарҷон ягон ҷой қиниш нест нигоҳ кунед бародарҷон вақте ки масла даливат канда ко боша инаҷа уровень масла нишон метавад инаҳа уровень масла ҳамин кам шид меган даливат ка вақте даливат канд ҳамин 4 болта ҳуй канда ко пеша ҳуй канд ҳамин кнопкара биҷа давление паст шава ина ё распределитель ина распределитель клапанова ина ё регулировка мекунад тақсим мекунад фаҳмиди бародарҷон ягон ҷой қиниш нест салому алейкум бародаро. Мозир ба шаҳри Писков барои правогирӣ рафтаистан бародаро. Ма худам 4 сол пеш ба дастгирӣ якай зоир права гирифтагем аз шаҳри Писков. Бо боварӣ бо гарантияй 4 солша дар Москва кору фаъолият карда гаштаистем. мо ина бо дастгирӣ якай зоир омадем шаҳри Писков. Правора гирифтем. Ин бачаҳо айфес мистона правора бигирем. ҷои гармда кор кунем. Hey, экзамен чӣ хел гузашт? Экзамен шуд гузаштам. Боварӣ якай зоир автобус кати меёрам мебарам ҳама боварияй ина гирифтем ҳамаш торие мо ина гирифтем. Насиб боша қатъиян як кор бародаро мерем озӣ.